дар рӯзи сеюми рақобатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон ду тана аз варзишгарбонувони тоҷик ба ринг баромаданд. Миҷгона Самадова дар вазни то 57 килограмм дар даври аввал озод буда рақобатҳоро аз даври дуюм шурӯъ намуд. дар ин марҳила Миҷгона бо Ю Тинглинг аз Тайпеи Чин сабқат намуд. нерӯсанҷии ҳарду варзишгар бисёр шадид ҷараён гирифт. дар ҷараёни сабқат таҷрибаи баланди варзишгарбонуи Тайпе мушоҳида мешуд. ин буд ки пайваста зарбаҳои ӯ ба самар мерасиданд. ҳамин тавр пас аз 3 раунд ҳамаи доварон бартариро бар варзишгари Тайпеи Чин доданд. Ю Тинглинг ба даври навбатии чемпионати ҷаҳон баромада, варзишгари тоҷик Миҷгона Самадова аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. дар вазни то 63 килограмм Тоҷикистонро Шоира Зулқайнарова намояндагӣ намуд. Шоира Зулқайнарова дар даври аввал бо Ноура аз Кувайт зурозмоӣ кард. дар ин вазн ки 26 нафар барои медалҳо мубориза мебаранд, рақобат хеле шадид аст. ҳарифи Шоира Зулқайнарова 33 сол дошта таҷрибаи бузурги ҳунарнамоӣ дар мусобиқаҳои байналмилалиро дошт, вале зури бозуи Шоира Зулқайнарова тавонист ки ин ҳарифи худро аз сари роҳаш берун кунад. пас аз 3 раунд Шоира Зулқайнарова бо қарори якдилонаи доварон бо ҳисоби 5-0 даст боло шуда ба даври навбатӣ баромад. ҳамзамон 12 май варзишгари дигари тоҷик Рӯҳафзо Ҳақназарова дар вазни то 50 килограмм ҳунарнамоӣ мекунад. ёдовар мешавем ки як тана аз варзишгари дигари мо Сумайя Қосимова дар вазни то 48 килограмм дар даври аввал ноком шуда буд. дар чемпионати ҷаҳони имсола 310 варзишгарбону аз 73 федератсияи миллӣ дар 12 категорияи вазнӣ муҳориба доранд.